тоҷикистони соҳиб истиқлол. Ҳамарӯза бо 5 забон барномаҳои тоҷикистон сарзамини ташаббусҳои корзори нангу номуси пешрафту тараққиёт ва фатҳу миллати нусрат. тоҷик миллати фарҳангӣ ҳимояи марзукон ва суботон. муҳимтарин имконот дар 4 фасли сол барои сайру иқтисодӣ, сайёҳат, саноатию кишоварзӣ ва озмунҳои иҷтимоӣ. ҷумҳуриявӣ, роҳнамои ҷомеа, آینده хонаи باد умеди وطنی тоҷикони محبوب дунё. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома рушди илму маориф дар даврони истиқлолият, ифтихори миллӣ ва ояндаи дурахшони наслҳо. бо анҷоми корҳои ободонии инфрасохтори деҳоти ноҳияи Мир Саиди Али Ҳамадонӣ ба талаботи замон ҷавобгӯ мегардад. мақсад дорем ки чунин иқдомҳоро дар оянда идома диҳем. хизмати ҳарбӣ ҳамчун мактаби шуҷоату мардонагӣ, омили тарбия ҷавонмардони ватандӯсту қавӣ ирода. ба ватан ва президент ва халқи худ содиқона хизмат мекунам. тоҷикобод ҳосили фаровони боғот, умеди рӯзгори пурбаракат. ҳамоиш ба ифтихори рӯзи рӯдакӣ, гиромӣ дошти мероси фарҳангӣ ва сухани ноб. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. 22 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ню-Йорк дар ҳошияи мубоҳисаҳои иҷлоси 80-уми маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо президенти ҷумҳурии социалистии Ветнам Лион Кионг мулоқот намуданд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки Тоҷикистону Ветнамро новобаста аз мавқеи ҷуғрофии анъанаҳои деринаи дӯстӣ ва ҳамкорӣ пайванд менамоянд. таъкид гардид ки ду кишвар барои таъмини оромиву субот ба хотири рушду пешрафт манфиатҳои умумӣ ва талошҳои муштарак доранд ва ба арзишҳои сулҳу дӯстӣ ва ҳамкорӣ арҷ мегузоранд. барои рушди фаъоли ҳамкорӣ ва таҳкими муколамаи сиёсӣ пешниҳод гардид ки вазоратҳои корҳои хориҷии ду кишвар барои андешидани чораҳои муассир вазифадор карда шаванд. дар ин замина таҳкими ҳамкории байни парлумониву байни идорӣ зарур шумурда шуд. ҷонибҳо аз имконоти мавҷудаи рушди муносибатҳо ёдовар шуда пешниҳод намуданд ки талошҳо барои истифодаи босамари онҳо ба нафъи мардумони ду кишвар бештар гардонида шаванд. ба афзуннамоии ҳаҷми гардиши молу маҳсулот миёни ду кишвар рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои саноат, хусусан навсозии технологии соҳаи саноати сабук ва кишоварзӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва сайёҳӣ низ зарур дониста шуд. дар мулоқот ҳамчунин оид ба ҳамкории ду кишвар дар доираи Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай ва дигар созмонҳои минтақавию байналмилалӣ табодули афкор сурат гирифт. дар замони соҳибистиқлолии кишвар соҳаи маориф ва илм ба марҳилаи сифатан нав ворид гардид. имрӯз ҷавонони тоҷик дар донишгоҳҳои бонуфузи дунё таҳсили илм мекунанд, мактабҳои наву муосир бунёд мешаванд ва олимон дар самтҳои гуногун таҳқиқоти муҳим анҷом медиҳанд. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи Исмоили соҳибназариён. истиқлолияти давлатӣ барои мардуми тоҷикистон на танҳо оғози давраи нави давлатдорӣ, балки заминаи воқеӣ барои эҳё ва рушду такомули тамоми самту соҳаҳо, бахусус соҳаи илму маориф гардид. аз рӯзҳои нахустини истиқлолият президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид менамоянд ки илм ва маориф пояи асосии пешрафти давлат ва ҷомеа мебошад.
محض با همین روحیه سیاست دولتی ساحه معارف و علم تحریزی شده تا امروز با قدم‌های استوار رشد می‌کند. با راهبری خردمندانه پرزیدنت جمهوری تایستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان روندی پیشرفت اقتصادی، سیاسی، اجتماعی، فرهنگی و علمی مملکت خیلی دلخوش کننده است و با افتخار گفتم میتوان که اون ارزش‌های ملی، اون ارزش‌های فرهنگی، علمی و ارزش‌هایی که تاریخاً ملت تاجیک داشت از نو احیا شدن دارند و همه به برکت استقلالیت است که امروز نصیب مردم عزیز تاجیکستان می‌گردند. در دوران استقلالیت هزارها مؤسسه‌های نوی تعلیمی ساخته، مکتب‌های کهنه از نوسازی شدند. اگر سالهای اول استقلالیت بسیاری کودکان از شرایط ناکفایه تعلیم تنقیصی می‌کشیدند، امروز امکانیت تحصیل برای همه کودکان کشور فراهم آورده شده است. در تاجیکستان تحصیلات عمومی برای همه کودکان حتمی و رایگان است. در این دوره فراگیری کودکان به تحصیلات ابتدایی و میانه عمومی به مراتب افزوده است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان علل خصوص سیاست معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان توجه به ساحه معارف سال از سال بنهایت زیاد شده ایستاده است. یکی از برنامه‌های دولتی این برنامه دولتی رشد تحصیلات تا مکتبی برای سالهای 2020-2025 میباشد که عملی شوی آن در قلمرو جمهوری تاجیکستان با مرام ادامه یافته ایستاده است. در یک سال سپری گشته 7 سندهای معیاری حقوقی برای دیگرگون و بهتر کردن مندرجه تعلیم و تربیت تا مکتبی و بهتر و خوبتر کردن صفت تعلیم و تربیت تا مکتبی قبول گردیده است. برای تعلیم و تربیت با صفت تو مکتبی کودکان دو استاندارد دولتی عملی شده ایستاده است. یکی از استانداردها این استاندارد دولتی تحصیلاتی تو مکتبی، دیگر این استاندارد رشد بروقتی کودکان میباشد که تمام کارمندان مؤسسه‌های تعلیمی تو مکتبی برای عملی شوی و در اساس طلبات‌های این استانداردها فعالیت خود را براه مانده‌اند. در دوران استقلالیت شماره دانشگاه و دانشکده‌ها به طور نظررس افزود. همچنین جمهوری تاجیکستان صاحب دانشگاه و دانشکده‌های معاصر و با نفوذ به مثل دانشگاه ملی تاجیکستان، دانشگاه تکنیکی تاجیکستان، دانشگاه دولتی طبی و ده‌های دیگر چنین مؤسسه‌های عالی کسبی در تمام قلمرو کشور میباشد. اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان همچون مرکز اساسی علمی مقام خود را مستحکم کرده است. عالمان و پژوهشگران امروز در بخش‌های گوناگون دستاوردهای نظررس دارند. استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برای مردم تاجیک یک دستاوردهای نظررس در همه ساحه‌های اقتصادیات خلق روی کار آورد. شروع از ساختن دولتداری رو به ترقی نهادن تمام اقتصادیات کشور از جمله در سمت‌های معارف، علم، تندرستی و عموما در تمام ساحه اقتصادیات کشور استقلال دولتی یک زمینه با وجود آورد که برای رشد همه ساحه‌های مملکت زمینه گذار بود. در شرایط جهانی شوی و رشد با سرعت تکنولوژی در تاجیکستان مکتب‌ها با کامپیوتر، اینترنت و واسطه‌های رقمی تامین می‌شوند. برنامه‌های مخصوصی مکتب‌های الکترونی و صنفخانه‌های کامپیوتری بر روند تعلیم وارد گردیدند. با تشبث پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کوتای پرزیدنتی برای خوانندگان بالیاقت دهات راه اندازی شد که امروز هزارها جوانان در دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت و خارج از آن تحصیل نموده ایستادند. همکاری‌های بین‌المللی نیز رشد کرده. دانشجویان و عالمان تاجیک در برنامه‌های مبادلوی و تحصیلات خارجی فعالانه اشتراک می‌کنند. در زمان شوروی در جمهوری تاجیکستان همگی 11 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی بود. امروز در تاجیکستان 48 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی است و بغیر از هزاران نفر ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی طریق بورسیه‌هایی که از جانب کشورهای دور و نزدیک در دایره همکاری با حکومت جمهوری تاجیکستان برای ما جدا می‌گردند و کشورهای خارج به تحصیل فرستاده می‌شوند. طریق اون رحمتنامه و مکتوب‌هایی که از خود اون دانشگاه وارد وزارت معارف و علمی جمهوری تاجیکستان می‌گردند گواهی از اون می‌دهند که امروز دانشجوی ما یعنی شهروندی ما که در خارج کشور تحصیل می‌کند نفری است که امروز در روندی هم علم هم معرفت هم تکنیک
бачаҳои хеле пешқадам ҳастанд, лиёқатманд ҳастанд. истиқлолият як рӯҳияи хеле баланд дод ва барои ҷавонон тамоми дарҳои инкишоф, тамоми дарҳои фаъолият, тамоми дарҳои хушбахтӣ ва саодати зиндагиву рӯзгори тамоми ҷавононро имрӯз боз кардааст ва бо шарофати истиқлолият имрӯз мо тавонистем ки на танҳо дар сиёсати дохилӣ мавқеи худро пайдо кунем, балки дар сиёсати минтақавию ҷаҳонӣ Тоҷикистон ба як кишвари мутараққии сулҳхоҳу сулҳҷӯ имрӯз мушарраф гардида истодааст. ин пеш аз ҳама дар пай ин ҳама заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нуҳуфтааст ва ҳамзамон мардуми заҳматкаши тоҷик ки дар атрофи пешвои муаззами миллат имрӯз ҳамагон ҷамъ омадем ва бо боварии комил ба эшон имрӯз мо тавонистем ки ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ин сатҳ ва ба ин тараққиёт оварда расонем. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маоши омӯзгорон ва кормандони соҳаи маориф пайваста баланд бардошта мешавад. барномаҳои махсуси дастгирии омӯзгорон бахусус дар деҳот мавриди амал қарор гирифтааст. солҳои охир омӯзгор мақоми воқеии иҷтимоии худро бозёфт ва аз ҳурмату эътибори хоса бархурдор шуд ки ин барои рушди соҳа ва ба воя расонидани насли босаводу соҳибмаърифат таъсири амиқ мегузорад. эълон доштани соҳаи калидӣ ва таваҷҷӯҳи зиёди роҳбари давлат ба соҳаи илм ва маориф имкон дод то соҳаи маориф рушд кунад, пешрафт кунад ва ба дастовардҳои бештару бештар ноил гардад. бо назардошти афзоиши аҳолии Тоҷикистон, бо назардошти талаботи ҷомеаи имрӯзи кишвар ва ҷаҳон ва ҳар сол дар кишвар бештар аз 200 муассисаҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода мешаванд ки барои қабули хонандагон, барои қабули кӯдакони ба синни мактабӣ расида шароити заруриро муҳайё месозанд. имрӯз ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ ҳастанд. яъне ҳам аз ҷиҳати сохтмони биноҳо, ҳам аз ҷиҳати таъмини онҳо бо лабораторияҳо, кабинетҳои фаннӣ, таҷҳизотҳои техникӣ, воситаҳои нави таълимӣ, нақшаву барномаҳои таълимӣ ва дигар васоиле ки иртибот ба хонишу таҳсили хонандагон дорад таъмин карда мешаванд. истиқлолияти давлатӣ бо тамоми дастоварду музаффариятҳояш фасли наве дар давлатдории миллӣ гардид. иродаи қавии мардуми мамлакат, сиёсати устувор ва матонати қавии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ Тоҷикистон ба роҳи рушд қадам гузошта сулҳу амният, назму суботи ҷомеа, сарҷамъии мардум ва ваҳдати миллӣ таъмин гардид. бо гузашти солҳо аз соҳибистиқлолӣ дарси он, нақшу аҳамияти он барои наслҳои оянда ҳамчун намунаи беҳтарини дӯст доштани ватан ва фидокориҳо барои суботи ҷомеа боқӣ хоҳад монд. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ масофаи умумии роҳҳои автомобилгард наздики 216 километрро ташкил медиҳад ки аз ин 190 километр роҳҳои маҳаллӣ мебошанд. бо мақсади саҳмгузорӣ дар рушди инфраструктураи сатҳи маҳал марҳила ба марҳила роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳия мунфарш шуда истодааст. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар баробари ташаббускориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорону сокинони ватандӯсти ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар самти ободониву бунёдкориҳо ва рушди сатҳи маҳал саҳми арзишманд доранд. ин навбат корҳои роҳсозӣ дар ҳудуди деҳаи пахтакори ҷамоати деҳоти даштигулои ноҳия бо суръату сифати баланд ҷараён дорад. тибқи нақша марҳилаи аввали бунёди роҳи мазкур дар масофаи зиёда аз 2 километр бо паҳнои 5 метр ва ғафсии 6 сантиметр мунфарш карда мешавад. инчунин барои таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ аз ду ҷониб бунёди роҳи пиёдагузар низ дар назар дошта шудааст. иқдоми мазкур бо саҳмгузориҳои сокинону соҳибкорони маҳаллӣ роҳандозӣ шуда дар доираи омодагиҳои сазовор ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида истодааст. аз ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо соҳибкоронро баланд гардида иқдом гирифтаем ки дар ободии маҳалли худ саҳмгузор бошем. ҳоло дар масофаи беш аз 2 километр роҳи деҳаи пахтакори ҷамоати деҳоти даштигуло бо саҳмгузории сокинони маҳалла мунфарш шуда истодааст. мо соҳибкорон
мақсад дорем ки чунин иқдомҳоро дар оянда идома диҳем. бо мақсади таъмини сифатнокии роҳи автомобилгард корҳои сохтмонӣ зери назорати доимии мутахассисон қарор дошта барои мутобиқ сохтани он ба меъёрҳои сатҳи баланди роҳсозӣ техникаву механизмҳои соҳавии муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия низ сафарбар гардида масъолаи зарурӣ барои мунфаршнамоии роҳ аз корхонаи асфалтбарории ноҳия дастрас карда мешавад. дар баробари ҷалби техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ инчунин бо ҳашари дастҷамъонаи сокинон корҳои иловагӣ бо қувваи дастӣ иҷро шуда ба сифату суръати корҳои роҳсозӣ таъсири бештар расонида мешавад. вобаста ба таҷдиду бунёди роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ давра ба давра иқдомҳои созандаву тадбирҳои муассир амалӣ гашта, ин омил ба рушди дигар соҳаҳо дар ноҳия заминаи мусоидро фароҳам сохтааст. сокинони маҳаллӣ бунёди роҳи мазкурро идомаи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат дониста, ин дастоварди истиқлоли давлатиро ки муҷиби рафъи мушкилот ва беҳтаршавии сатҳи зиндагии онҳо мегардад, бо изҳори хушнудиву қаноатмандӣ пазируфтанд. ман зиёда аз 20 сол аст ки дар ҳамин деҳа зиндагӣ мекунам. роҳҳои инҷа кандагию фарсуда буданд. гузаштан аз ин роҳҳо бисёр мушкилӣ ба бор меовард. имрӯз бо дастгирии соҳибкорон мо тавонистем ки роҳи деҳаи худро асфалтпӯш кунем. ният дорем ки оянда боз ҳамин ташаббуси хешро идома диҳем. ҳамзамон дар ибтидои амалисозии иқдоми мазкур сутунпояҳои чӯбини хатҳои ҳавоии барқ дар кӯчаҳои деҳа пурра бо сутунпояҳои бетонӣ иваз карда шуда, воситаҳои равшаннамоӣ низ таъмин гардидааст. тибқи маълумоти масъулон, оянда низ иқдоми мазкур идома ёфта, роҳҳои автомобилгарди ҳудуди деҳа пурра мунфарш карда мешавад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, ахбор. бо истифода аз обу ҳавои мусоид бо мақсади таъмини дурнамои истеҳсолӣ имрӯзҳо дар ноҳияи Данғара ҷамъоварии ҳосили пахта бо суръат идома дорад. гузориши Салоҳиддини Неъмат. мавсими ҷорӣ кишоварзони ноҳияи Данғара дар майдони 5230 гектар замин кишти пунбадона гузаронданд ки нисбати соли гузашта 200 гектар зиёд мебошад. аз ин шумора 2400 гектар пахтазори ноҳия бо усули ҷадид зери плёнка ва обёрии қатрагӣ кишт гардидааст. тибқи иттилои масъулин имсол нашъунамо ва ҳосили пахта нисбати соли гузашта хубтар мебошад. дар баробари саҳмдорону деҳқонон, сокинон ва кормандони ташкилоту масъаҳои ноҳия ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ ба ҳашари пахтачинӣ баромада хоҷагиҳои пахтакорро ҷиҳати беталафу саривақт ҷамъоварӣ намудани ҳосили пахта дастгирӣ намуда ҳамзамон даромад ба даст меоранд. пахтакорӣ яке аз бахшҳои муҳими иқтисодиёти мамлакат маҳсуб шуда, ҳамчун манбаи муҳими ашёи хуми саноати бофандагӣ қариб 20% аҳолии мамлакатро бо кор таъмин менамояд. мавриди зикр аст ки дар ноҳияи Данғара аз масоати умумии 32377 гектар замини корам 11493 гектарашро заминҳои корами обӣ ташкил медиҳад ва аз шумораи 1965 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ 385 ададашон хоҷагиҳои пахтакор мебошанд. бо истифода аз боду ҳавои мусоид имрӯзҳо дар ҳама хоҷагиҳои пахтакор ҷамъоварии ин зироати техникӣ бо суръат идома дорад. бо назардошти он ки кишвари мо кӯсор асту имконияти васеъ намудани майдони кишти пахтаро надорад, мутахассисони соҳа ҳосилнокиро тавассути риояи қоидаҳои агротехникӣ ва кишти навъҳои минтақабоби пахта мехоҳанд пахтакориро ривоҷ диҳанд. айни ҳол қисмати зиёди пахтазори ноҳия бо усули обёрии қатрагӣ парвариш меёбанд ки ин усул дар серҳосилӣ, кам кардани қувваи корӣ ва сарфа намудани обу ғизо мусоид мебошад. хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи Данғара баҳри ҷамъоварӣ беталафи ҳосили пахта талош меварзанд ва ҷиҳати иҷрои саривақтии дурнамо имкониятҳо фароҳам мебошад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. соли равон дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Кони Бодом, Мастчоҳ, Спитамин, Ҷаббор Расулов ва Зафарободи вилояти Суғд ҷамъоварии пахта даҳаи сеюми моҳи август оғоз гардид. то ин муддат кишоварзон 36146 тонна ҳосил ҷамъоварӣ намуданд. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. дар ҷамъоварии пахта кишоварзони ноҳияҳои Мастчоҳ ва Спитамен пешсафанд.
аз ҷумла кишоварзони ноҳияи Спитамен то имрӯз бо ҷамъоварии 4760 тонна пахта 33.3% дурнамои истеҳсолиро таъмин намуданд. дар ноҳия имсол дурнамои истеҳсоли пахта 14291 тонна муқаррар гардидааст. дар як рӯз барои ҷамъоварии ҳосили пахта наздики 10,000 нафар ҷалб мешаванд. намояндагони ташкилоту идораҳо низ дар рӯзҳои истироҳатӣ барои ҷамъоварии пахта ба саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ кӯмак мерасонанд. имрӯзҳо дар ноҳияи Спитамен 3 корхонаи коркарди пахта фаъолият дошта ҳосилро аз хоҷагидорон қабул мекунанд. дар ин корхонаҳо ки коркарди пахта бо истифода аз хатҳои технологии муосир амалӣ мегардад, ҳамарӯза аз хоҷагидорон 350-400 тонна пахта қабул карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди 25-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷумлаи калонтарин корхонаҳои коркарди пахта дар ноҳияи Спитамен ба ҳисоб меравад, ки аз аввали мавсим то имрӯз аз хоҷагидорон бештар аз 2300 тонна пахта қабул кардааст. дар ҷамъияти мазкур бо мақсади коркарди ашёи хом то ҳадди ниҳоӣ коргоҳҳои равғанбарорӣ, истеҳсоли ришта, матоъ ва маҳсулоти тайёри пахтагин фаъолияти назаррас доранд. мо имсол бо 300 хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамкорӣ инвеститсионӣ дошта будем ва ба майдони қариб 2500 гектар замин ба мо маблағгузорӣ кардагӣ. асосан бо тухмиҳои аълосифат, бо нуриҳои минералӣ ба ҳар як гектар қариб 500 килограмми нуриҳои минералӣ мо дастрас намудем. ғайр аз ин бо моводҳои лозима заҳри химикат, сӯзишворӣ таъмин намудем, ки дар натиҷа ҳосили хуб роёнда шуд. дар вилояти Суғд нақшаи истеҳсоли пахта барои соли равон 131,3 тонна муайян шуда, хоҷагидорон то ба имрӯз ҳосили 36146 тоннаро ҷамъоварӣ намуданд, ки 27.5% дурнаморо ташкил медиҳад. чун анъана дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд бо ҳузури фаъолон, роҳбарону кормандони ташкилоту муассисаҳо ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид, ки дар он аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба ғолибони даври якуми мусобиқаи меҳнатӣ дар мавсими имсолаи ҷамъоварии пахта мукофотҳо тақдим карда шуд. дар 20 рӯзаи якуми пахтачинии ноҳияи Мастчоҳ бо ҷамъоварии 10269 тонна мақоми аввал ва ноҳияи Спитамен бо ғунучини 4760 тонна ҳосил ҷои дуюмро соҳиб шуданд. дар байни ҷамоати шаҳраку деҳот бошад, ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳияи Ҷаббор Расулов пешсаф аст. чинакчиёни беҳтарин ҳам бо мукофоту тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. соли ҷорӣ дар ноҳияи Рашт майдони киштии картошка ба 1647 гектар расонида шуд, ки нисбати соли гузашта зиёд мебошад. имрӯзҳо ҷамъоварии картошка дар мавзеъҳои баландкоҳи ноҳия бо маром идома дорад. гузориши Дигули Маҳмуд. дар ноҳияи Рашт бештари масоҳати кишти картошка аз сатҳи бар дар баландии зиёда аз 2600 метр ҷойгир буда, иқлиму шароити мавзеъҳои баландкӯ асосан барои картошкакорӣ хеле ҳам мусоид мебошад. аз зиро ҳамасола деҳқонон аз навъҳои тухмиҳои хусифати картошка истифода мебаранд то масоҳати кишт ва истеҳсоли маҳсулотро боз ҳам афзоиш диҳанд. аллакай ҷамъоварии картошка дар таҳдаштиҳо анҷом ёфта, деҳқонон ба ғуничини ҳосили мавзеъҳои баландкӯ машғул мебошанд. рушди соҳаи картошкакорӣ дар ноҳияҳои кӯҳистон яке аз роҳҳои таъмини бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти худӣ ба шумор рафта. бо ин мақсад хоҷагиҳои картошкакор бо тухмиҳои хусифат таъмин карда мешаванд, то бадин васила масоҳати картошка ва истеҳсоли нони дуюм боз ҳам зиёд гардад. аз ҷумла бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда соли ҷорӣ хоҷагиҳои кишоварзӣ дар масоҳати 1647 гектар картошка киш карда буданд, ки дар қиёс ба соли гузашта зиёд мебошад. ҳамзамон дар партави барномаҳои сармоягузорӣ дар қаламрави як қатор ҷамъиятҳои деҳот аз худкунии заминҳои бекорхобида идома дошта, бадин васила масоҳати кишти картошка давра ба давра афзуда истодааст. ҳамасола бо тавсияи олимони соҳа дар минтақаҳои баландкӯҳ тухмиҳои хусифат кошта мешавад, то деҳқонон аз ҳисоби захираи тухмӣ майдони киштро зиёд карда
حاصل خوصفت استحصال نمایند. از جمله دهقانان در موضع‌های بلانکو نوهای تاجیکستان، پیکاسو، سرخاب، الیتا، غله و دیگر تخمی‌های سرحاصل را کشت می‌کنند. زیرا حاصلناکی این نمودی تخمی‌ها خیلی هم بلند بوده، صفت محصولات هم بهتر میباشد. سال جاری در پرتو دستور و هدایت‌های پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بابت زیاد کردن استحصال کارتوشکا در همه شکل‌های خواجگیداری ناحیه رشت 3508 گکتار کشت کرده شده است. این است که ستاد ناحیوی همه تکنیک‌های کشاورزی را به خواجگی‌های کارتوشکا کار وابسته کردند تا حاصل سری وقت و به تلف جمع‌آوری گردیده. از این حساب بازارهای کشورمان با محصولات خوصفت محلی تامین کرده شوند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. имсол дар шаҳри турсунзода дар майдони зиёда аз 5200 гектар кишти шолӣ гузаронида шуд ки нисбат ба соли гузашта 100 гектар зиёд аст. имрӯзҳо кишоварзон ба ҷамъоварии ҳосили шолӣ машғул буда ният доранд ки аз ҳар гектар 60 то 70 сентнер ҳосил ба даст биёранд. гузориш дар ин хусус. шоликорӣ дар шаҳри турсунзода яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб рафта, имсол кишоварзон дар майдони зиёда аз 5200 гектар кишти шолӣ гузаронида буданд. имрӯзҳо бо мақсади беталаф ҷамъоварӣ намудани майдони кишти шолӣ, техникаҳои зарурӣ дар саҳро сафар баргардида муташаккилона кор карда истоданд. шоликорони шаҳри турсунзода асосан ду навъи шолӣ, лазер ва юбилейро кишт мекунанд. ин навъҳои биринҷ ба обу иқлими ин минтақа мувофиқ мебошад. аҳлизаҳмати хоҷагиҳои шоликор ният доранд ки аз ҳар гектар замин 60-70 центнер ҳосил ба даст оранд. тибқи иттилои мутахассисони соҳаи кишоварзӣ имсол дар шаҳр майдони кишти шолӣ зиёд буда, ҳосилнокӣ низ нисбати соли гузашта хубтар ба назар мерасад. маврид ба зикр аст ки кишти шолӣ асосан дар ҷамъиятҳои деҳоти сешанбе, даҳсолагии истиқлолият ва ҷамъияти деҳоти ҷура раҳмонови шаҳри турсунзода гузаронида мешавад. дар шаҳри турсунзода ҳамагӣ кишти шоле то ба имрӯз дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 5200 гектар кишт гузаронида шудааст. дар шаҳр ҳамагӣ 62 адад комбайнҳои ғалладарав мавҷуд буда ки аз он то ба имрӯз 34 таи он аз муоинаи техникӣ гузаронида шудаанд. барои беталаф ва ҷамъоварӣ намудани майдони кишти шоле аз дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ комбайнҳои ғалладарав ва тракторҳои пойбанду тагресчинҳо ворид шуда истодаанд. парвариши шолӣ яке аз анъанаи деринаи мардуми шаҳри турсунзода мебошад. таҷриба нишон медиҳад ки ҳар сол деҳқонон бо заҳмати софдилона ва истифодаи оқилонаи заминҳои кишти шолӣ аз ин намуди маҳсулот фоидаи хуб ба даст меоранд. парвариш ва нигоҳубини кишти зироатро тибқи технология ба роҳ монданд. айни ҳол аз сабаби он ки соли ҷорӣ гарм омадан, имрӯз маҳсулоти кишткардаи деҳқон нисбат ба соли гузашта 10-15 рӯз зиёд ҷамъоварӣ гардид. воқеан ҳам соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаҳои афзалиятнок маҳсуб ёфта рушди бомароми он ҳадафи роҳбарияти олии мамлакат мебошад. хусусан бо дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сол аз сол барои рушди соҳа ва беҳтар гардидани шароити фаъолияти деҳқонон як қатор имтиёзҳо дода шудаанд. бешак ин ғамхориҳо кишоварзони шаҳри турсунзодаро рӯҳбаланд намуда водор месозад ки ҷавобан ба чунин ғамхориҳо аз тамоми имкониятҳо истифода бурда ҳосилнокиро баланд ва бозори истеъмолиро бо маҳсулоти хушсифат таъмин намоянд. با مقصد تامین بازار استعمالی با میوه‌های از لحاظ اکولوژی تازه، کشاورزان ناحیه تاجیک‌آباد با استفاده از نوع‌های بهترین سیب و مصلحت متخصصان ساحه سال از سال حاصل باغ‌ها را بلندتر می‌نمایند. گزارش همکاران ما. اقلیم ناحیه تاجیک‌آباد برای رشد ساحه باغداری خیلی موافق است. در این دیار خوشمنظر کوهستان نوع‌های بهترین سیب از جمله خوبانی، نوع‌های پیشپزک محلی، نوع‌های معمول و سرخریدار کریپسون، گلدن و سامارینکو و جاناتان پرورش و استحصال می‌گردد که با صفت بلند و طعم خاصشان فرق می‌کنند.
سهمداران خوجگی دهقانی سیفالله در دهات نوشار ناحیه تاجیک‌آباد در 2 گکتار زمین باغ سیب بنیاد کرده‌اند که همه ساله از این باغ می توانند تا 35 تانه میوه باصفت به دست آورند، زیرا از 1 گکتار در نتیجه مهنت و رعایت اگرتکنیک پرورش خوجگیداران زیاده از 160 سنتنر حاصل به دست می آورند. برای گرفتن حاصل بلند و باصفت خوجگیداران غذای سری وقتی و نگاه بینی همه جانبه نهالها را به راه مانده امروز از ثمر مهنت زندگی با برکت و روزگاری آباد دارند. باغ در مساحت 2 گکتار 960 نهال 5 نوع سیب در همینجا شندگیم. خوبانی، کرپسون، گلدن، جوناتان، سامرینکا همین رو ما پرورش کرده هستیم که هر ساله حاصل خوب ما به دست میاریم. میدان عمومی باغ‌ها در این ناحیه همگی 1670 گکتار را تشکیل می‌دهد و به قول باغداران امسال حاصل میوه خیلی فراوان است. باغداران اصیل با بلند برداشتن محصولناکی باغ‌ها اقتصادیات خانوادگی خود را مستحکم نموده در این برابر سبد استعمالی را با میوه‌های تر و تازه و با صفت کوهستان تأمین می‌نمایند. از 10 تا 15 اکتبر حاصل قنداری سر می شود. هستند خریدارایی که میگیرن میبرن به شهر شنبه به ناحیه مثال ولایت ختلو. خوجگیداران کوشش می نمایند که نوهای سمرینکای خوبانی را بیشتر نمایند، زیرا این نوع سیب‌ها برای نگهداری و صادرات خیلی موافق است. شاخه های از سرباری سرازیر شده از مهنت و زحمت و دلگرمی صاحبانش به این پیشه است که با محبت به خاطر فراوانی بازار و قانع گردانیدن طلبات استعمالی اهالی با میوه های خوشصفت کوهستان همه جانبه تلاش نمودند. مردم سربلند این ناحیه با استفاده از شرایط خوبی طبیعی در قطعه های زمین نزد حولگی نیز برابر دیگر زراعت از درختان میوه دهنده حاصل فراوان به دست می آورند، زیرا اقلیم کوهستان دیار برای استحصال میوه های شهدبار سازگار است. با تحکیم و تقویت بخشیدن قابلیت مدافعوی کشور در وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان جلسه هماهنگسازی ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور دایر گردید. گزارشی همکاران ما در این خصوص. جلسه هماهنگسازی ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق کشور که در وزارت مدافع مملکت با اشتراک نماینده شورای امنیت جمهوری تاجیکستان، راهبریت وزارت مدافع و دیگر شخصان مسئول دایر گردید. ضمن آن یک قطار مسئله ها دایر به تحکیم و تقویت بخشیدن اقتدار مدافعوی مملکت مورد تحلیل و بررسی قرار گرفت. در آغاز وابسته به دستور و سپارش‌های سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان ژنرال ارتش محترم امامعلی رحمان تاکید کرده شد که در شرایط روزافزون جهانی شوی اوج گرفتن هر گونه ظهورات و خطرهای گلوبالی و وضع ناآرام و پیشگویی نشونده جهان معاصر خدمتچیان حربی قواهای مسلح و کارمندان ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق مملکت را ضرور است که در اجرای وظیفه‌های کسبی و خدمتی خیش مسئولیت بلند ظاهر نموده، چون هر وقت هوشیار و زیرک باشند و با همکاری و همگرایی مشترک در تامین امنیت دولت و ملت، پایداری صلح و ثبات و حفظ مرز و بوم وطن از خود سهم ارزنده گذارند. در کار جلسه از جانب اشتراکچیان آن به مسئله های دخداری ساحه از جمله دعوت تیرماهی شهروندان به خدمت حربی، هماهنگی ساختارهای مربوطه در تامین و آموزش همه طرفه ذخیره های سفربری، تشکیل جمع آمدهای مدافع حدودی با صفت، تشکیل و گذرانیدن همه جمع آمد و چاره‌بینی های نظامی به نقشه گرفته شده، مشق‌های مشترک حربی، آمادگی همه جانبه در تامین با اعتماد خط سرحد دولتی و در مجموع حفظ یک پارچگی مرز و بوم تاجیکستان عزیز توجه مخصوص ظاهر کرده شد. تحریزی نمودن نمونه سر و لباس خدمتچیان حربی قواهای مسلح و کارمندان مقامات حفظ حقوق کشور در شکل یگانه ملی از مسئله های دیگری بررسی گردیده در این جمع آمد بود که آن با تکلیف و پیشنهادهای مشخص همه جانبه مورد آموزش قرار گرفت.
خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان قرض هر یک شهروند بوده سال از سال در جزء اتمهای ارتش ملی شرایط بود و باش و پیشبرد خدمت بهره سربازان بهتر گردیده است و جوانان شجاع وطن صداقتمندانه ادای خدمت کرده ایستادند. گزارش در این خصوص. قواهای مسلح کشور سپری با اعتماد تامین کننده صلح و امنیت و مهمتر از همه اساس رشد و پیشرفت مملکت می باشد. از اینجاست که همساله جوانان ما با احساس بلند مسئولیت و دوست داشتن میهن به صف ارتش پیوسته قرض فرزندی خویش را سربلندانه ادا می نمایند. صلح و ثبات و آسودگی اهالی مملکت از خدمت صادقانه و صافدلانه هر یک سرباز و افسر شجاع این وطن و سرزمین وابسته است. مورد ذکر است که قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان زیر توجه همیشگی حکومت مملکت قرار داشته در همه جزء تامهای کشور شرایط خوب خدمتی فراهم آورده شده است. تأسیس یافتن قواهای مسلح در تاریخ نوین تاجیکان در برابر به دست آوردن استقلالیت کامل کشور موقع بسا خاصه دارد، زیرا ارتش ملی یکی از رکنهای اساسی دولتداری کفیل صاحب اختیاری، تمامیت ارضی، نیروی تامین کننده امنیت و ثبات و حفظ منفعت‌های ملی و دولتی به حساب می رود. در واقع شرایط فراهم آورده حکومت مملکت تقاضا می نماید که جوانان در روحیه وطن دوستی و خویشتن‌شناسی تربیت یافته در همه مورد برای دفاع سرزمین خویش آماده باشند. امروزها سربازان با دلگرمی و صداقتمندی در قسم‌های حربی مملکت ادای خدمت نموده قناعتمندی خویش را نسبت غمخوری‌های پیوسته سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان بیان می‌نمایند. من سرباز قطاری بلدیو ابوبکر مدت یک سال است که در قسم حربی 07 ادای خدمت کاری شدم. سالهای اخیر برای سربازان در قسم‌های حربی جمهوری شرایط مساعد فراهم آورده شده است و شخصا از نام خود و از نام تمام خدمتچیان حربی به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منادای خود را بیان کردیم که برای سربازان چنین شرایط‌های حاضر زمان را مساعد فراهم آوردند و به هر یک شهروند یا اینکه خدمتچی حربی گفتنیم که ما نه تنها یک یا اینکه 2 سال بلکه تا آخر عمر خود برای وطن خدمت کنیم و وطن و پرزیدنت و خلق خود صادقانه خدمت میکنم. واقعا هم استواری و پایداری صلح و ثبات از معرفت حقوقی و تعلیم و تربیت خوب افسران و سربازان منشأ گرفته سطح آماده باشی جنگی هیئت شخصی نیز بالا برداشته می شود. در قسم‌های حربی قواهای مسلح مملکت برای علم آموزی و از خودکنی تاکتیک‌های جنگی درس‌های نظریوی و عملی به طور وسیع براه مانده شده سربازان در طول خدمت خویش تمام پهلوهای آماده باشی حربی را می آموزند. امروز در شهر دوشنبه جلسه یکمی کمیته مشترک کاری تاجیکستان و ترکیه برگزار گردیده در آن وضع کنونی همکاری‌های دوجانبه در دایره عملی سازمان همکاری متقابله بین وزارت مهنت و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان و وزارت مهنت و تأمینات اجتماعی جمهوری ترکیه از 11 اکتبر سال 2002 بررسی گردید. گزارشی همکاران ما. امروز وزیر مهنت و تامینات اجتماعی جمهوری ترکیه به وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان تشریف آورد. در این زمینه جلسه یکمی کمیته مشترک کاری تاجیکستان و ترکیه بررسی گردیده در آن وزن کنونی همکاری‌های دوجانبه در دوره عمل سازشنامه همکاری متقابله بین وزارت مهنت و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری ترکستان و وزارت مهنت و تامینات اجتماعی جمهوری ترکیه از 11 اکتبر سال 2002 بررسی گردید. هیئت جانب‌ها سمت‌های افزایش‌یابی همکاری در ساحه نظارت مهنت، حفظ سلامتی، بخطری مهنت، رقمی کنونی خدمت‌رسانی‌های شغل اهالی و رشد ملکه‌های کسبی را معین نموده، لایحه نقشه عملی مشترک برای سال‌های 2026-2027 جهت در عمل تطبیق نمودن سازشنامه بالاذکر را بررسی کردند. از نتیجه جلسه مذکور پروتکل داخلدار را به امضا رسانیده شده، نقشه عملی مشترک برای سال‌های 2026-2027 تصدیق و سمت‌های همکاری برای 2 سال آینده مشخص کرده شد. در نظر است که در دوره
доираи нақшаи амалии муштарак барои солҳои 2026-2027 ҳамкориҳо дар самтҳои меҳнат, бехатарӣ ва ҳифзи меҳнат, баландбардоштани самаранокии нозироти меҳнат ва тартиб додани усулҳои муосири назорат, шуғли аҳолӣ, рушди малакаҳои касбӣ ва гузарондани тадқиқоти муқоисавӣ таҳким ва тақвият хоҳад ёфт. дар идомаи ташриф меҳмонон аз муассисаи давлатии маркази рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир дида намуда барои ҳамкориҳои минбаъда дар самти касбомӯзии аҳолӣ ибрози назар карданд. ҳамасола дар кишвар 22 сентябр рӯзи рӯдакӣ бо эҳтиром ва ифтихор таҷлил мегардад. ба ин муносибат дар дохил ва хориҷи кишвар чорабиниҳои гуногуни илмӣ, адабӣ ва фарҳангӣ фароғатӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи рӯдакӣ ки бо ибтикори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамасола дар ҷумҳурии тоҷикистон 22 сентябр бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил мегардад, чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ баргузор гардид. дар ин чорабинии фарҳангӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, намояндагони соҳаи маориф ва сокинону меҳмонони пойтахт иштирок намуданд. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз дар фазои сулҳу амонӣ, дар фазои истиқлолият умр ба сар мебарем ва ҳамарӯза маҳз дар фазои ана ҳамин истиқлолият, дар фазои озодӣ мо ҷашнҳои зиёдеро таҷлил намуда истодаем. бояд қайд кард ки мавқеи ашъори устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар таълиму тарбия хеле назаррас аст, чун ҳар як ашъораш, ҳар як шеъраш панду насиҳат аст ки мо омӯзгорон метавонем ҳамарӯза аз он истифода бурда насли наврасро дар роҳияи ватандӯстию, меҳаншиносӣ, худшиносӣ, худогоҳии миллӣ тарбия намоем. ҳадафи ин чорабинӣ арзгузорӣ ба шахсияти барҷаста сардафтари адабиёти тоҷику форс устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ва осори мондагори ӯ мебошад. таъкид гардид ки устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бунёдгузори адабиёти тоҷикию форсист ки бо афкору осори оламшумулаш дар рушди илму фарҳанги аҳди Сомониён саҳми бузург гузоштааст. осори устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ ҳамеша пур аз ҳикмат, пур аз таҷрибаи рӯзгор ва санъати олии шеърӣ буда то имрӯз ҳазорҳо шоирону адибонро тарбия намудааст. таҷлили рӯзи Рӯдакӣ ба болоравии ифтихори худшиносию ватандӯстии насли наврас нерӯи тоза бахшида, масъулияти ҳар шаҳрванди тоҷикистонро дар роҳи рушду нумӯи давлати тозабунёдамон афзоиш медиҳад. дар интиҳои чорабинӣ як қатор ҳунармандони шинохтаи кишвар бо суруду таронаҳои худ хотири меҳмонону сокинони пойтахтро болида гардонданд. дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бахшида ба рӯзи сардафтари адабиёти классикии тоҷику форс устод Рӯдакӣ ҳамоиши адабӣ доир шуд. зимни ҳамоиш иброз гардид ки ҳадаф аз таҷлил намудани рӯзи Рӯдакӣ гиромидош ва арҷгузории асосгузори адабиёти классикии тоҷик устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ва ифтихор аз таъриху фарҳанги пурғановати гузаштагони халқи тоҷик мебошад. шеъри Рӯдакӣ беш аз 1000 сол аст ки паёми озодию истиқлол, сулҳу дӯстӣ, донишу хирад, накӯкорию ҷавонмардӣ ва зебоию нафосат мерасонад. он барои наслҳои имрӯз ва оянда низ ҳамчун намунаи олии башардӯстӣ, садоқат ба марзу буми аҷдодӣ, зебоипарастӣ ва ишқу поку беолоиш хизмат мекунад. таъкид шуд ки панду андазҳои шоир хеле дилкашу гуворо буда аз мутолиаи он наметавон дил канд. абьёту панду ахлоқи устод моро ба ҷавонмардиву ростқавлӣ, илмомӯзию фарҳангдӯстӣ даъват менамояд ва дар замирамон некуву накӯкорӣ ва муҳаббату садоқат мепарварад. ҳамин аст ки ҳамасола 22 сентябр дар саросари кишвар рӯзи Рӯдакӣ таҷлил мешавад. таҷлили ин рӯз бозгӯи он аст ки мардуми тоҷик ба одаму шуъаро эҳтироми хоса дошта панду андазҳои ӯро дастурамали зиндагии худ қарор додаанд. ҷиҳати арҷгузорӣ ва эҳтиром гузоштан ба шокориҳою таҳаввулоти беназир дар адабиёти классики форсу тоҷик аз тарафи шоири зиндаёд Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бо иқдоми донишгоҳи давлатии Хорух ба номи академик Моёншоҳ Назаршоев ҳамоиши илмии назариявӣ таҳти унвони Рӯдакӣ сипаҳсолори шоирӣ доир гардид. гуфта шуд ки ташаббускорию раъятпарварӣ ва арҷгузорӣ ба ҳувиятшиносию маърифатпарварӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки имрӯзҳо чунин
صحنه‌های مهم و تاریخی به فهرست روزهای عید داخل گردیده چون رویدادهای اصلی و پر اصالت برای ملت تاجیک تجلیل می‌گردند. قید گردید که تحولات ادبی و فرهنگی زمان سامانیان یک ادبیات عالمشمولی را با سروری استاد رودکی به میان آورد که فروغ جاودان آن تا روزهای ما نورپاشی می‌کنند. گفته شد که محض شاکاری‌های عظیم شاعر زنده‌یاد ابو عبدالله رودکی در راه علم و اشعار بود که امروزها نام او را با ارجگذاری به زبان می‌گیرند. ابو عبدالله رودکی با ادبیات موضوعهای خیلی تازه را وارد کرد و از جمله در این میان مد و پند و اندرز و حکمت خیلی جای بارز را می‌گیرد که شاعران بعدینه ادبیات فارس تاجیک از او پیروی کرده آن را تکمیل دادند. باید گفت برگزاری چنین همایش‌ها در بلند برداشتن حس وطندوستی، هویت شناسی، احترام به گذشته و امروز و فردای ملت، توجه به ادبیات شناسی و معرفت پروری، پاس داشتن خاطره نیاگان و قدر نمودن زحمت و افکار بلند علمی بزرگان می باشد. бо мақсади татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2030 дар шаҳри новосибирски федератсияи русия бо ташаббуси консулгарии генералии ҷумҳурии тоҷикистон ва бо дастгирии китобхонаи миллии тоҷикистон дар ҳудуди муассисаи консулӣ гӯшаи забон ва адабиёти тоҷик ифтитоҳ гардид. гӯшаи мазкур бо зиёда аз 900 номгӯи китобҳои тозанашр аз ҷумла асарҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, осори шоирону нависандагони классикӣ ва муосири тоҷик аз қабили шоҳнома, маснавии маънавӣ, гулистон, бӯстон ва дигар китобҳо бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ ҷамъ оварда шудааст. ба ин муносибат дар толори консулгарии генералӣ бахшида ба рӯзи сардафтари адабиёти классики тоҷику форс устод абу абдуллои рудакӣ чорабинии фарҳангӣ доир гардид. дар он намояндагони соҳаҳои илму маориф, масъулони диаспораи тоҷик, донишҷӯён ва ҳамватанони муқими ин минтақа иштирок намуданд. масъулин зимни баргузории чорабинӣ аз мақому манзарати устод абу абдуллои рудакӣ дар таърихи адабиёт ва фарҳанги миллии тоҷикон ёдоварӣ карданд. таъкид доштанд ки асадии самарқандӣ рудакиро устоди шоирон хондааст ва осори ӯ на танҳо сарчашмаи илҳом, балки бозтобгари арзишҳои ахлоқиву маънавии миллати тоҷик мебошад. ҳамзамон таъкид доштанд ки таҷлили чунин санаҳои фарҳангӣ дар рушди ҳисси худшиносӣ, эҳтиром ба забон, фарҳанги миллӣ ва ташаккули ҷаҳонбинии маънавии насли наврас нақши муассир дорад. иброҳим назлузода, хуршед саидаҳмад, федератсияи русия, ахбор. ҳифзи дастовардҳои истиқлол дар раванди ҷаҳонишавӣ таҳти ҳамин унвон бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон дар ноҳияи сангвор бо фаъолон ва намояндагони касбу кори гуногун вохӯрии судманд доир гардид. гузориши ҳамкорони мо. дар ҳамоиш масъулини кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон, раиси суди олии тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва фаъолони касбу кори гуногун иштирок намуданд. ҳадафи ин чорабинӣ ҳифзи дастовардҳои даврони соҳиби истиқлолӣ, арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, асолат, забон, фарҳанг ва оинҳои деринаи миллию таърихӣ, пешгирӣ аз хурофоту бегонапарастӣ ва мубориза бар зидди гурӯҳҳои ифротӣ мебошад. таъкид гардид ки имрӯз муҳимтарин вазифаи наслҳои имрӯза аз он иборат аст ки бо истифода аз имконатҳои мавҷуда ва бо такя ба сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастовардҳои истиқлолро ҳифз намуда, онро ба наслҳои оянда ҳамчун арзиши муқаддас ба мерос гузоранд. тавре зикр гардид, истиқлоли давлатӣ барои миллати тоҷик бузургтарин дастоварди таърихӣ маҳсуб меёбад. дар ин замина ин дастоварди бузург танҳо дар партави ваҳдати миллӣ ва қонуниятҳои устувори давлатдорӣ ҳифз мегардад. таъкид гардид ки таҳти иродаи сиёсати пешвои миллат халқи тоҷик ба истиқлоли маънавӣ ва мустақилияти сиёсиву иҷтимоӣ ноил гардида дар роҳи ҳифзи арзишҳои ин ҷавҳари муқаддас ва ин дастоварди таърихӣ қадамҳои устувор мегузорад. дар хотима аз ҷониби масъулини кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон ба китобхонаи ноҳияи сангвор ҷилдҳои китоби ваҳдат, давлат, президент туҳфа карда шуд. ҳамчунин дар ин рӯз бо афсарону сарбозони қисми ҳарбӣ, қушунҳои зудамали вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи сангвор вохӯрӣ баргузор шуд. дар вохӯрӣ доир ба мавзӯъҳои ватандӯстиву меҳанпарастӣ, эҳсоси ғуруру ҷавонмардӣ, ҳифзу ҳимояи сарҳади давлатӣ ва риояи талаботи оинномаҳои умумиҳарбӣ ибрози назар карда шуд. қайд гардид ки афсарону сарбозон
таъмингари асили сулҳу субот ва амниятту ваҳдат мебошанд ки бо фидокорӣ садоқат ва муҳаббат ба ватан хизмат намуда ҳаёти осудаи мардум ояндаи рӯшани фарзандон ва рушди босуботи кишвари азизамон пеш аз ҳама аз хизматҳои содиқона иҷрои рисолати касбӣ ва анҷоми вазифаҳои хизматии сарбозону афсарон вобастагӣ дорад. воҷибтарин муқаддастарин ва бузургтарин қарзу фарзи инсонии ҳар як шаҳрванди тоҷикистон ин пеш аз ҳама ҳимоят намудани марзи поку хоки беолоиши тоҷикистони азизи мо ҳаст ва мо умедвор ҳастем ки аз ин суҳбатҳои гарм аз ин мулоқотҳои воқеанам шоиставу ҳадафманд фарзандони бошуҷои ватан ба вижа сарбозон як нерӯ як қувваи тоза ва як меҳру муҳаббати баланди ватандӯстиву ифтихороти ватанро дар вуҷуди худ маърифат менамоянд ва мин баъд низ бо як сарафрозӣ бо як ғурури баланду бешикаст ватани азиз тоҷикистони иззатманду шарафманди моро ҳимояту ҳифозат мекунад. дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби масъулини кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон ба сарбозони ин қисми ҳарбӣ тӯҳфаҳо тақдим карда шуда ҳамчунин онҳо бо сипоснома қадрдонӣ гардиданд. дар шаҳри душанбе барои беҳтар намудани хизматрасонӣ кам кардани талафоти барқ ва истифодаи энергияи сабз иқдомҳои муассир амалӣ гардида истодааст. гузориш дар ин хусус. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри душанбе барои беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ва сари вақт бартараф намудани садамаҳои техникӣ инчунин коҳиш додани партоби газҳои гулхонаӣ дар мавсими тирамоҳу зимистон иқдомҳои саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. бо ҳамин мақсад аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ ва филиали ширкат дар шаҳри душанбе 5 адад мошинҳои барқии муосир тақдим карда шуданд. тибқи иттилоъ ин нақлиёти барқӣ ва хизматрасонии шабакаҳои барқии ноҳияҳои сомонӣ, фирдавсӣ, шоҳмансур ва сино равона гардида ва баланд бардоштани суръат ва сифати бартарафсозии садамаҳо мусоидат хоҳад кард. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳаи барқ хеле зиёд аст ва имрӯз 5 адад воситаи нақлиёти барқӣ ба кормандони шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри душанбе тақдим намоем ба хотири бартараф намудани садамаҳои барқӣ сари вақт ва хизматрасонӣ ба муштариёни соҳаи барқ. ба иттилои масъулин агар 2 сол пеш талафоти барқ дар пойтахт то 35-40% мерасид, имрӯз бо тадбирҳои андешидашуда ин нишондиҳанда ба таври назаррас коҳиш ёфтааст. танҳо дар моҳҳои апрелу май талафоти барқ то 10% фароварда шуд ва айни замон он ба 8% расидааст. корҳои амалишаванда нишон медиҳад ки мушкилиҳои соҳа рӯз то рӯз бартараф шуда сатҳи хизматрасонӣ дар пойтахт боз ҳам беҳтар мешавад. аз ҷониби мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан якчанд ҳолати истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ ва вайрон кардани қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ ошкор гардид. фирдавс умарзода ва орзу маъруфзода гузориш медиҳад. соҳаи энергетика як ҷузъи муҳими рушди иқтисоди миллӣ мебошад ки на танҳо ба иқтисодиёти давлат балки барои беҳтар кардани зиндагии аҳолии мамлакат низ нақши муассир дорад. аз ин лиҳоз сарфакорӣ ва самаранок истифода бурдани қувваи барқ ҷиҳати коҳиш додани хароҷот ва дар маҷмӯъ боз ҳам баландгардонидани иқтидори содиротии мамлакат муҳим арзёбӣ мегардад. ҷиҳати пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва саривақт пардохт намудани ҳаққи барқи истифодашуда масъулини кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Истаравшан дар як муддати кӯтоҳи фаъолияти пурсамар якчанд ҳолатҳои дуздии қувваи барқ, истифодаи ғайримақсадноки нерӯи барқу гармидиҳӣ, аз берун дахолат намудан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ ва тағйир додани нишондоди он бо мақсади насупоридани маблағи барқи истифодашуда дар шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Шаҳристон, Деваштеҷ, Зафаробод, Сипитамен ва ба номи Ҷаббор Расулов ошкор ва дар ин асос нисбати 120 нафар протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд.
тазаккур бояд дод ки масъулини агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи истаравшан дар самти коҳиш додани талафоти нерӯи барқ ва сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ тадбирҳои саривақтӣ амалӣ намуданд ки яке аз онҳо насби ҳисобкунакҳои барқии электронӣ мебошад. феълан дар зеристгоҳҳои барқии шиддаташон гуногун васлу насби ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ идома дошта, дар ин баробар 489 адад дастгоҳҳои ҷубронкунандаи тавоноии реактивӣ насб гардиданд. масъулин иброз доштанд ки амалҳои дар боло зикр гардида бартарафсозии қисме аз камбудиҳои дар минтақаи истаравшан ҷой дошта ба шумор меравад. масъулини минтақа дар раванди бартарафсозии камбудиву норасоиҳо иброз медоранд ки ҳар як сокини кишварро зарур аст то ҷиҳати амалӣ намудани дастури ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дурусту оқилона истифода бурдани нерӯи барқ сарфакориро пеша карда ба рушди соҳаи энергетикии ҷумҳурии тоҷикистони соҳибистиқлол нақши бориз гузоранд. фирдавс умарзода, мазбут бобозода, орзу маъруфзода, вилояти суғд, ахбор. либоси миллӣ нишонаи тамаддун ва фарҳанги миллӣ. таҳти ҳамин унвон дар ноҳияи вахш фестивал баргузор гардид ки дар он занону бонувони ноҳия намудҳои гуногуни сару либоси миллиро ба намоиш гузоштанд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи вахш ҷиҳати арз гузоштан ба фарҳанги миллӣ ва анъанаҳои неки аҷдодӣ, махсусан либоси зебои миллӣ, атласу адрас ва чакан, баланд бардоштани фарҳанги либоспӯшӣ, тарғибу ташвиқи либосҳои миллӣ ки таҷассумгари фарҳангу оини миллати тоҷик аст, фестивал таҳти унвони либоси миллӣ нишонаи тамаддун ва фарҳанги миллӣ баргузор карда шуд. баҳри гиромидошти фарҳангу тамаддун, расму оин ва либоси миллӣ ки нишонаи эҳтиром ба таърихи гузаштаи ниёгон намон аст, занону бонувон, наврасон ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи вахш бо бар намудани либосҳои зебои миллӣ роҳпаймоӣ идона намуданд ки ба чорабинии имрӯза шукӯҳи дигар зам намуд. мақсади баргузории фестивал намоиши либосҳои миллӣ пеш аз ҳама бедор намудани ҳисси ватандӯстии ҷавонон, арз гузоштан ба фарҳанги миллӣ, эҳтироми урфу одат ва анъанаҳои неки гузаштагони худ, нигоҳдошти таъриху фарҳанги кӯҳанбунёди миллати тоҷик, қадру манзалати либоси миллӣ, суръату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзандӯзиву гулдӯзӣ, инчунин муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. ҳамзамон қайд гардид ки пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон гиромидошти фарҳангу маданияти халқи тоҷик, урфу одатҳои миллӣ, таърихи ниёгон, ҳифзи ҳуввияти миллати тоҷик ва баланд бардоштани маърифату маданияти шаҳрвандонро дар меҳвари сиёсати хиратмандонаи худ қарор додааст. либоси миллӣ чун ҷузъи муҳими фарҳанги халқу миллат дар ташаккули ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, ватандӯстӣ ва ватанпарастии мардум нақш мегузорад. миллати тоҷик бо таърихи бостониву тамаддунсози худ дар арсаи байналмилалӣ мавқеи хоса дошта, ҳамакнун бо соҳибистиқлол гардани кишвар ва тадбирҷӯйиҳои роҳбарияти олии мамлакат ба рушди ҳунарҳои милливу мардумӣ ва анъанаҳои неки гузаштагон такони ҷиддӣ бахшида шуд. дар фарҷоми чорабинӣ баҳри болидахотирии иштирокчиён аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби фарҳангӣ пешкаши меҳмонону иштирокчиён гардонида шуд. саидшоҳи муродалӣ, искандари саид, ноҳияи вахш, ахбор. ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор, омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон ва санҷиши ҳолати кори қувваю воситаҳои оташнишонӣ ба ҳолатҳои эҳтимолӣ аз тарафи хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Бӯстон, машқи муштараки оташнишонӣ дар иншооти муҳими давлатӣ баргузор карда шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. рафти ба амал омадани ҳодисаи нохуши сӯхтор омили асосӣ баҳри хомӯш намудан саривақт расидани нақлиёти оташнишонии сохторҳои дахлдор ба ҷои ҳодиса мебошад. аз тарафи қисми мустақили 20-уми ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Бӯстон, машқи оташнишонӣ сӯхтори эҳтимолӣ дар бинои меҳмонхонаи 12-ошонии Хуҷанд воқеъ дар шаҳри Бӯстон баргузор шуд.
با رسیدن خبر فوری متخصصان مهندسان خدمات دولتی آتشنشانی با نقلیات کاری یاری تجهیزی طبی کارمندان شعبه کارهای داخلی شهر بوستان و گروه فوری برخو علاقه و جای حادثه حاضر شده جهت خاموش نمودن سوختار احتمالی رسانیدن یاری به شخصانی در داخل بنا قرار داشته و جای امن انتقال دادن آنها و دیگر وظیفه ها را معین نموده بهر برطرف نمودن حادثه سفربر شدند. با مقصد فراهم آوردن شرایط در مهمانخانه از جانب ساختمانچیان کارهای تعمیر و نوسازی ادامه داشته در رفت تعمیر از تجهیزات برقی استفاده می شود که در صورت رعایت نکردن قاعده های کار احتمالیت حادثه های ناخوش زیاد است. برای خاموش نمودن سوختار احتمالی در آشیانه های بالای مهمانخانه تکنیک های خدمات دولتی آتشنشانی شهر بوستان و ساختارهای مسئول وظیفه ها را موافق به ترتیب کاری اجرا نموده همزمان قوه و واسطه های خدمات دولتی آتشنشانی شهر گلستان و ناحیه باباجان غفورов نیز دعوت شده در مشق آتشنشانی شرکت نمودند. مشق تاکتیک آتشنشانی در عمل تطبیق نمودنی نقشه جابجاگذاری قوه و واسطه های خدمات دولتی آتشنشانی در شهر بوستان و بلند برداشتی ملکی مهارتی کسبی حیاتی شخصی هنگامی خاموش نمودنی ساختار کلان و آماده باشی نقلیات آتشنشانی همزمان عملیات‌های یکجایگی با دیگر ساختارهای حفظی حقوق و خدمات دخلدار و پیشگیری نمودنی ساختار در انشاءات‌های مذکور میباشد. در تمام جزء تام‌های ولایت‌های سوخت در همه شهر و ناحیه‌ها این عملیات گذرانده شده ایستاده است. با تاکید مسئولین در وقت بنیاد ساختمان‌ها رعایت طلبات کاری قاعده‌های بی‌خطری از ساختار مهم بوده تدبیر برگزاری مشق آتشنشانی سنجش حالت کاری تکنیک و تجهیزات بلند برداشتن ملکه کسبی کارمندان آتشنشانی هماهنگی ساختارهای دخلدار در وقت رخ دادن حادثه‌های ناخوش و بلند برداشتن معرفت اهالی میباشد. در صحیفه نوبتی همکاران ما شما را با خبرها از خارج کشور آشنا می‌سازند. дар ҷумҳурии мардумии чин тӯфони шадид ба амал омад ки зиёдтар музофоти шанвей ва гуандун зарари ҷиддӣ диданд. боришот шамоли сахтро ба бор овард. дар қисмати шарқи музофоти гуандун боришоти ҳаррӯза ба 250300 мм расид ки боиси обхезии маҳаллӣ ва қатъи кори нақлиёт гардид. дар шаҳрҳои шантоу чауҷу ва цзеян кӯчаҳо зари об монданд. инчунин нохилҳои барқ канда шуда боғчаю мактабҳо муваққатан баста шуданд. мақомот гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ ва хадамоти коммуналиро барои ҳалли вазъ фиристоданд. дар бораи қурбониён хабар дода нашудааст, аммо ба заминҳои кишоварзӣ ва киштии деҳот зарари ҷиддӣ расонида шудааст. муҳандисони гонконг як ҳавопаймои бесарнишини баландсуръатро ихтироъ карданд. таҷҳизот то 70 км дар як соат ҳаракат мекунад. таҷҳизоти мазкур қобилияти канорагирӣ аз монеаҳоро доро буда тавассути истифодаи зеҳни сунъӣ ва сенсорҳои лазерӣ седе ки муҳити зистро дар вақти воқеӣ инъикос мекунанд ва монеаҳоро дар масофаи то 70 метр ҳис мекунад. дастгоҳ маълумоти гирифташударо кор кард намуда масири бехатарии парвозро барои худ месозад ки хавфи бархудро нисбат ба дронҳои қаблӣ қариб 36% коҳиш медиҳад. дар оянда чунин технология метавонад дар амалиёти наҷотдиҳӣ инчунин барои санҷиши инфрасохтор дар шароити душвор истифода шавад. бионагони гиромӣ нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.